бахшида ба 31 солаги таъсисёби ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ таҳти унвони беҳдошти вазъи экологӣ ва солим нигаҳдории табиати нодири кишвар баргузор гардид. Чорабинӣ бо ташаббуси ташкилоти ибтидоии ҳизбии омӯзгор дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуда, дар он олимону мутахассисон ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок намуданд. зикр шуд ки дар 10 солаҳои охир тоҷикистон ҳамчун ҷонибдори фаъоли масъалаҳои глобалӣ аз ҷумла амният, обу иқлим ва рушди устувор дар арсаи байналмилалӣ мавқеи устувор касб намуд. дар ин раванд ташаббусҳои байналмилалӣ раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази диққат қарор дошта, аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ ва ҳам аз ҷониби кишварҳои гуногун дастгирӣ меёбанд. дар ҷараёни ҳамоиш инчунин ба масъалаи тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба гуногунии биологӣ, ҳифзи пиряхҳо ва зарурати нигоҳ доштани манбаъҳои обӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. муҳокимаи масъалаҳои глобалии экологӣ ва ҷустуҷӯи роҳҳои нави ҳалли онҳо мавзӯе буд ки диққати иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. ба таъкиди коршиносон, муқаррар гардидани ҳамкории зичи илмӣ, омӯзишӣ ва ҷамъиятӣ метавонад самаранокии чораҳоро дар ин самт тақвият бахшад.